Ассалому алайкум дӯстон, апоҳо, хоҳаро ва тамошобинони гиромиқадр. Имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, сеюм дарвоза, дуюм Широкӣ. Дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор либосҳои мавсимии занона ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навориро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда бо лайк ва комментариҳо дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз навори мо огоҳ бошанд. Дӯстон, ин ҷо ногуфта намонад, касоне ки аз чунин либосҳои мавсимӣ барои худ хоҳиши харидорӣ карданро дорад, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, сеюм дарвоза, дуюм Широкӣ, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. Доставка бошад дар шаҳри Душанбе ройгон аст, яъне бепул. Марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. Ин ҳами чиза якай мо шуба, не? Шубои новинка. Нархи як таями чанд сум ака? Нархи як таями 1000 сомон ай. Ин шубои новинка пашм дора. Даруншам паш дора, даруш мех дора. И бор якум даста. Ин ҳами чизе ки дар навор мебинед, ҳами бор якум даста. Ин фасонаш иш чишмак, иш бечишмай. Иш чишмак дора? Не, не, у чишмак дораш уай. Иш бечишмак шуда? Не, иш прамоя. Не, иш прамоя. Иш прамоя. Ҳамаш ҳам як қисм. Ино 1000 сомон нархошон. Беҳад ғафси зур будан. И бори куҷо ака? Бори Турец? Не, Гуанжу, Гуанжу. Бори Гуанжу. Гуанжу тай тозаш тай чи нест. Чишмак. Он шубо 1200 сомон, 1200 сомон. Остинош синимат, не, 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 яку. Ана остинаш миёнаш ҳамаш синимат мешавад. Ин шубое ки дар боло мондагиаш тамошо кунем, бинед, ино бо остинош синимат мешинянд. Нархаш 1200 сомон, не ки конкретно як таша фурора миҷа ай пеш я ба навор бигирем. Ина ма ай пеш меорам, бибинем, шубои тозаанд. Меқапи материалш айҷа синимат мешавад, бо айҷа четверт мешавад, ай миёнам ҷа синимат мешавад, ду ҷо синимат мешавад. Нархи як таями 1200 сомон. Ин нархи донаша бо кадомед ки агар бозор биёем, иншаалло ки бо муомила дора. Чизе ки бозор омадем, ҳамаи ӯ муомила дора мисол. Инҷа замокошо ма нишон метин, инҷа бинед, ин замокош синимат мешавад. Коротки мешавад. Миёнаш дар ду ҷо синимат мешавад ино. Ин пушча. И бори на сиё дора, кареш ниша. Сиё шам аст. Ай сиё шам да инҷа ма ай пеш. Бо ина ина чам аст ина. И ҳами шубош баландӣ да мондагия, ма ай пеш оварда я чанд нишон додам, ай сиё шам аст. Чор та рангш буда ҳамин. Фасонаш ҳам дига. Ин инҷа бо дигар насхош ҳам буда. Ин фасонаш ҳам иш беҳтария. Иш паласаш ростака сиё. Иш айҷа синимат мешавад. Дорозиш дорози хушро пад накалин. Ишам синимат мешида, остинош айҷа синимат мешида, ин айҷа синимат мешавад. Ай киҷош бо синимат мешавад? Не, та иш роста, фақат четверт мешавад там. Кадом 350 сом. О. Инами чизе ки мебинед, нишон додеса, ҳамаш бори навай. Ба иҷа ба инаи ино чиянака? 200 сом, 200 сом. 200 сом номи чияка? Плашу, плашу. Плашан ина иво. Плашое ки тозонура месанед ино. Ин плашоро бинед, чанд та рангш ҳаста, ино ҳам 200 сомон нархаш. Тозонура месанед ино. Инош 280, 250. Инош 280, 250. 300. 350. Инош 350 сом, материалшам. Инҷа расветкошам. Материалаш чизе ҳаста ки бедарак хушрӯ буда материалаш. Мехапи уже маълум ай. Танадам хушрӯ местаи. Чанд та рангаш ҳаста ино. Ина мо пеш меро рангоша бинем, гарданакош ҳам бинем, воротникош ҳамаша бибинем. Миёнбанд дора бо. Начоси дарунашам ғавси хушрӯай, плашора. Ини рангоша идида. Нархи як таянами 350 сомон. Нинош 280 сомон нархошон. Баъд анаи тараф 200 сомон ини плашош. Иношам киса дора айҷаш. 4 та киса дора. Капчон доран ино. И капчонош неке синимат намешидан. Нархиш 200 сомон. Ино капчонош синимат намешан, а? Не, не. Баландтаршам нест. Инҷа чанд та рангш ҳастай. Ба иҷа бо жемпурои безрукав инам доштай. Ини нисхашай, киса дора иҷа дута. Инҷаш тигма дора. И безрукавниё чанд симан? Ино 150 сомон, я молодёжный стиль, ай хушрӯай. Ана иҷа бо курткаи ва остиндарозан. Инорам хушрӯай. Ино ин чанд сима нархиш? 300 сима 270 мешавад. Иниш 300 симда 270 сим мешавад. Ана инош 200 сим. Инорам остинош короткий хушрӯ местан, инеш остиниш дарозай. Иҷа размерошон аз чанд то чанда инора? Ҳаминора размерошон? Ино 54 ана? Аз 44 то 54 размерош. Аз 46 то 54. Ай шуботон размерошон чанда? Ин шуботон размерошон аз чанд то чанда? Ай М то 5 XL. Дар размеро чанд туғри мегиранд ё? И томи 5 XL не хеле палмаи. 56, а? О, 56, 58. То размери 56 туғри мегирад. Ай. Ана бологиёш чи то размери чанда туғри мегиранд? Ама то 5 XL. То 5 XL. Ай М то Ахири бозор буда ки сефара дома чи намак штор бошад? Инҷа чанд та рангш ҳаст. Ин магазин беҳад магазини калон, чӣ намуде ки дар кора дар инҷа ҳастай. И поёнда ба киртҳои духта доранд бо платиҳои дароз. Ин хеле куткуҳоам доранд. Нишона омада оҷа нишон додем ба шумо. Ҳам куткаи зарда чанд сум гуфта буди ака? Ҳами зарда ку чанд сум гуфта буди? 300 сум, 270 сум мешавад. Инам беҳад хушрӯ. Ина ман пеш меоям нишон мекунам. Инорам дароз местанд. Ина аз тарафи пуштиш. Инҷа ҳама куткуҳоянд. Инҷа бинед ҳама ин куткуҳоянд. Ё жемпурана? Инош 350 сомон жемпур. Дидам новинкае. 300 сомон мегам мешидай. Не чи ака? Костюма чи? Инҷа киртҳои духтари тайёр дорам бо. И киртоотон ҳамаш як нарханд. Иҷа вилюриш, инами киртое ки шумо мебинед, вилюриёшон 130 сомон мешида. Дигар чизе ки ҳаст дар ҳамин навор паплиниш 100 сомон, киртаи духтаи тайёр. Платои дароз дароз. Дигар либоиташ мега 100 сомонанд ҳаминҷа. Киртои духтаи тайёр ҳамаш паплиношон беҳтарин паплинанд. Ина ҷошон бо сангчакорӣ кардага. Не вилюришон, вилюриёшон 130 сомона иниҷа. Платиҳои дароз дарозанд. Ин дарозои вилюриёшон 130 сомона. Мебарам вилюрам.